бино ба хабари ҳиндустон таймс, нирӯҳои толибон рӯҳулло бародари калонии амрулло солеҳ ноиби президенти барканоршудаи афғонистонро куштанд. хабаргузори 2 сентябр навишт ки ҷангҷӯён ӯро ҳангоми аз паншер ба кобул рафтанаш шинохта то мурдан шиканҷа карданд. гузоришҳои дигар баёнгари онанд ки ӯ дар набард бо толибон ҷон бохтааст. гурӯҳи толибон ва ҷабҳаи муқовимати миллӣ ҳанӯз ба таври расмӣ хабарро тасдиқ ё рад накарданд. амрулло солеҳ муовини пешини президенти барканоршудаи ашраф ғанӣ ки ҳоло узви ҷабҳаи муқовимати миллӣ аст, ба гуфтаи ҷонибдоронаш дар паншер қарор дорад, ҷое ки 10 рӯз боз маҳалли даргирии нирӯҳои ҷабҳаи муқовимати миллӣ ва толибон аст. солеҳ бори охир рӯзи 3 сентябри имсол дар твиттер наворе нашр карда гуфта буд ки аз паншер ба ҷои дигар нарафтааст, аммо аз он замон то кунун дигар паёме нагузошт. амрулло солеҳ дар интихоботи президентии соли 2019 аз ашраф ғанӣ пуштибонӣ карда ба мансаби муовини аввали раёсати ҷумҳури Афғонистон расида буд. дар интихоботи президентии соли 2014 аз ҳомиёни доктор Абдулло Абдулло буд. вай пас аз сарнагунии ҳукумати аввали толибон 7 сол раҳбари раёсати амнияти миллии Афғонистон буд. бо танқидҳои сахташ аз артиши Покистон ва созмони истихбороти он кишвар машҳур аст.